план фарқаш аз стратегия ин аст ки вақте ки шумо план мекашед фақат амали худотуно ба ҳисоб мегиред. шумо фақат ба ҳисоб мегиред, мегӯед мана ин моҳ ин мекунам, фалон моҳ ин хел мекунам, то охири сола ин хел. Фақат шумо ба нақша мегиред амалои худатун. Вы планируете только свои действия. А вақте ки стратегия менависед, шумо учитывать мекунед конкурента, учитывать мекунед все макроэкономические факторы, политические изменения, демографические изменения. Чиба ки ин бозор ба бағайр аз шумо дигароям амал мекуна, ҳаракат мекуна. Фарқи стратегия план ин ки вақте ки шумо стратегия определить мекунед, шумо бояд дунед конкурент кадом бора фурӯхтанад, шумо бояд дунед клиент чизе мехоҳад, шумо бояд дунед ки бо кадом проблемаҳо папути пайдо шуданаш мумкин. Шумо учитывать кардантун дар кор на ин ки ҳаракати худатуна, амали худатуна. Шумо бояд учитывать кардантун дар кор ҳаме чизҳое ки папути во мехӯред. Чиба ки бозор ба якта шумо тоқа нестед. барои ҳанаме қад стратегия дар кор. шумо маҷбуред ки донед чӣ қадар нағз донед бозора, чӣ қадар нағз донед клиента, чӣ қадар нағз донед ҳамин изменение ки мешад бозор ба политически чиза, ҳамун ба антистратегия буданатун дар кор. ҳамуна дониста шумо яраша ҳамун сезон ба ҳамун период ба нақша кашида антикризисни стратегия месозед. агар ки мисол курси доллар баланд шуд, чӣ кор мекунам? Курси доллар баланд шуд, клиенти ман ҳамина харидан метавад ё наметавад? агар шумо бора мехаред аз Хитой, аз Турция мебиред, Тоҷикистон мефурӯшед, значит курси доллар шумо ба хоҳед нахоҳед вилоят мекунад. шумо ба маъқул меин, маъқул намевилоят мекунад. агар сириёи шумо доллар ба мехаред, курси доллар ба шуд, чӣ хел вилоят мекунад? ҳамун муддат ба чӣ кор мекунам? ҳамун муддат ба поведение клиент чӣ хел мешад? Поведение клиент чӣ хел мешад? Однозначно ва клиент мумкин ки дигар нахарад, бори қимат зӯраш намерасад. мумкин ки ҳамун муддат ба нархи ин бор қимат мешад ки харидан наметавад. ана он муддат ба ман чӣ кор мекунам? агар ҳамин пулам ҳамин бор ба банд бошад. Она ҳамуна мегӯм стратегия. Стратегия – это точное понимание, какие ситуации, как вы будете рулить. Шумо бояд ки ба назар гиред ҳам амали худатуна, ҳам амали конкурента, ҳам амали дигаргунии бозора, ҳам инфляция. ҳамина бояд ба назар гиред. Ана ҳама мегӯм стратегия. барои ҳамон агар ки роҳбар ҳаме чи аз роҳбар зависида. як ҷо ман қайд карда гиред 53-57% аз 53 то 57 ин научно доказано чи. А 53 то 57% пешравии тамоми корхона ё ки ин гӯям учреждение ё ки бизнес вай аз ҳамин роҳбар вобастагӣ дорад. ҳамаша роҳбар вобастагӣ дорад. А 53 то 57%. баъд мондагӣ дига ҳамаша дига чизо аз маблағу, аз ресурсу, аз дига чизо ин имконият ҳаст ё нест, технология, стратегия, идея, продукт, ҳамин чизҳо 43-47% ташкил медиҳад. Неки 53-57% аз роҳбар вобастагӣ дорад. роҳбаре ки стратегически планирование кардан метод фаҳмиш дорад, ҳамина месозад. ҳозир мана мисол гиреду раскручени гостинца гиреду ё ки раскручени хушрӯ раскручени магазина гиреду, як роҳбаре нотавон намонед, баъд аз чанд вақт мебинед ки ҳамон ресторан, ҳамон кафе, ҳамон ресторан аста одам кам шуда мебурава. Ҳамихел не? Ё ки наоборот, ягонта ресторане уже не раскручене, ё гостинцы не раскручене, ё ки кафе, ё ки магазин. Гиреду роҳбари хуба монед. баъд аз 1 сол 2 сол мебинед ки ҳамин магазин дига шуд. очрад места одамо. А чиба ки мефаҳмад. Профессионал мелочи видит, а непрофессионал не видит. вай ҳар як чизе ки майда метобад ку ҳамон ба успехай. вай назар ба майда метобад, не ки ҳамон самое главное. ва ё майда ҷамъ шуда ҳамон успеха месозад ҳамаш. барои ҳамон якумин коре ки бояд ки роҳбар ёд гирад, ин стратегически планировать кардан. кадомото фаҳмидед гуфтаги ман ҳозир? фарқи стратегия плану ин чизҳо фаҳмидед? ин шумо ҳамон роҳе интихоб карданатон дар кора ки роҳи шумо дигар бошад ва роҳи шумо фарқ кунона шумо. чӣ қадар ҳамин стратегияи шумо вибор кардагӣ шумоя фарқ кунонад,
ҳама қадар шумо конкурентоспособны. Шумо дига и другой. Ягон бор накунед ки похожи дигаро бошед. Агар ки ҳаракат кунед ки похожи дигаро бошед, шумо ягон вақт крупный компания сохтан наметоед. Крупный, стабильный бизнес сохтан наметоед. Бисёрҳо кадом фикра пеша мекунад? Ҳамон фикре ки просто тупо копировать мекунад ҳамсоя. Вай бор овард, бораш ба фурӯх ран, манам ҳава биёрам. Ин ҳамин хел кард, ҳамин хел аксия кард, манам кунам. ҳамин хел скидка кард, манам ҳамина кунам. ин то кадом муддата ина шумо кардан метоед. То як миқдор муайян камакак пул кор кардан метоед, не ки бизнес сохтан наметоед. Фарқ между ҳамин фарқ байни бизнесмен, байни савдогар хеле калона. Мисол, обычный торгаш или бизнесмен – это небо и земля. Обычный торгаш чӣ кор мекунад? Манамуҷу бор мегирад, мебора инҷо як майда магазин ё ки дута магазин ча мекушо, худаш фурӯхта истода. Ин торгаш. Аз Дубай мебиёрад, аз Турция мебиёрад, аз Хитой мебиёрад, объем сарфи назар, хо 100 миллион ба биёрад, баъд обычный торгаш. Вай бизнесмен не. Бизнесмен тамоман дига. Бизнесмен ин ҳамон инсоне ҳай ки вай метавонад чётка система сохтана. Вай система месозад ки вай система масштабировать шуда бурафтан мегирад бе участия ҳамин одам. Вай система кор мекунад. Система генерирует деньги миллиардами, аста солаш мерад. Мисол аввали кор ба мумкин ки ҳамин система сохтаги ҳамин мумкин ки ҳамин $1000 прибил мебарад. Баъд аз 2 маҳ 3000. Баъд аз уже мебинед ки 1 сол 1.5 сол 10,000. Баъд мебарад уже 30,000. Баъд мебарад уже 50,000. Баъд вай мебарад зёшка уже мебинед ки моҳаш ба миллион мебиёрад. Ана ин бизнес. А оне ки мисол бешумо кор кардан наметавад, вай бизнес не, вай предпринимательство. Вай предпринимательство. Ҳамон даромади предпринимательство барои даромад месозам одамо. Лиш би даромад бошад. Не ки бизнес аввал ба даромад кам метиҳад. Чӣ баки команда сохтан дар кор, система сохтан дар кор, технология сохтан дар кор, вай ба внедрят кардан дар кор, вай ба бисёр вложений мебарад, вай ба действительно бисёр фикр кардан дар кор. Не ки уровни бизнес баки омадед ва уже дига. Барои ҳамон якумин чизе ки одам бояд ёд гирад, ҳамин касе ки бизнес ба сару кор дорад, ин стратегическое планирование. Значит, фаҳмидан. Вақте ки ман гум шумо ба стратегическое планирование гуфта ман чиза дар назар дорам, шумо бояд ки ман ин чиза фаҳмед. Пул ки ман тебе беша. Пул не работает. Как вывести компанию на новый уровень, вне зависимости, где она находится, в каком положении. А на ҳамин мы мегем стратегическое планирование. Не имеет значения. Мумкин ки дальний момент компания вообще пул не есть. Ё ки мумкин ки кадр не есть. Одам мебиёд мегӯяд ман ба ки кадр мебуд манам мекардам, пул мебуд манам мекардам. Пул мебуд ҳама мекунам. Ҳама хел не? Тавоно ҳамоне ки чӣ хеле ки ҳаст, ҳава гирифта чиз нав созад. ҳамин чӣ тайёр бошад, ки кардан наметавад. Клиенти тайёр бошад, пул тайёр бошад, маҳсулот ки кардан наметавад. Ҳамин любой кас кардан метавад.